саломи худро мерасонам. Бо шумо ҳастам ман Матин Муҳиддинов ва барои онҳое ки дар шаҳри Санкт-Петербурги Русия қарор доранд, як хабари хуш дорам. Шабакаи Тажлаев бо ҳамроҳии Маркази фарҳангиву фароғатии халқҳои Шарқ дар шаҳри Санкт-Петербург вобаста ба омади соли 2018 як озмуни бениҳоят ғайриоддӣ мегузаронад. Иштирок варзидан дар ин озмун он қадар мушкил нест. Барои иштирок варзидан дар ин озмун шумо бояд дар ВКонтакте дар гурӯҳи Тажлаев ТВ ворид шуда обуна шавед ва дар таги ана ҳамин навистаҷоте ки вобаста ба ҳамин озмун аст лайк гузоред ва ин навистаҷотро бошад дар саҳифаи худ ба дӯстони худ тақсим бигардонед. Шумо аллакай иштирокчии ин озмун ба шумор меравед. ғолибони ин озмунро интизор аст туҳфаҳои бениҳоят ғайриоддие ки то ҳол ягон гурӯҳҳои тоҷикона чунин туҳфаҳоро накардагӣ буданд. Ин туҳфаҳо гамбургерҳои тоҷикӣ ҳастанд, яъне таҷ бургер бо гӯшти ҳалол. ҷои аввал соҳиб мешавад дуто таҷ биг бургер, яъне бургерҳои бениҳоят калон. ҷои дуввум бошад соҳиб мешавад дуто таҷ чизбургер ва ҷои сеюм бошад соҳиб мешавад дуто таҷ гамбургер. ин бургерҳо ҳамаашон бо гӯшти ҳалол тайёр карда шудаанд. ва ғайр аз ин аз тарафи президенти Маркази фарҳангиву фароғатии халқҳои Шарқ Зафари Маҳмадӣ як дастархони тоҷикона ороста мешавад ки дар он ғолибон худашонро дар як муҳити тоҷикона эҳсос карда бо ҳамроҳи мо шишта як пиёла чойи тоҷикона менӯшанд. ғолибонро мо бо тавассути барномаи компютери ба таври ғофил интихоб мекунем, яъне ҳар яки шумо метавонед иштирокчӣ ва ғолиби ин озмун бигардед. ва барои ҳамин тамошобинони азиз шумо шитоб кунед ба гурӯҳи Тажлаев дар ВКонтакте ворид шуда обуна шавед ва ин навистаҷотро бошад ба дӯстонатон дар саҳифаи худ тақсим бигардонед ва шумо бошед ғолиби чунин туҳфаҳои ғайриоддӣ мегардед. натиҷаи ин озмунро рӯзи 29 декабр соати 10 шаб дар гурӯҳи Тажлаев ТВ мо муайян мегардонем ва рӯзи 30 декабр бошад соати 14:00 мо ғолибони озмунро дар муҳити тоҷикона бо дастархони тоҷикона мунтазир мегардем. бишитобед ва соли нави худро бо Тажлаев бигузаронед. бо шумо будам ман Матин Муҳиддинов. хайр.